Салому алейкум, бародари азиз. Смартвочҳои чёткий овардем. Хали як гала ремешок дора, зарядка, порядка, даже чехол дора, бародаро. Нархш беҳтарин нарх, хати аксияи, бародаро, 1990 рубл. Хали защитка дора, чехол. Ана якта защитка, якта зарядка дора, ана ва як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафта ремешок дора, бародаро. Метавонед ҳар рӯз яктаи ремешокша алиш карда пӯшоина. Функсияҳош гарени бисёрай, чӣ хеле ки дига смартвочҳо дай. На функсияҳоша нози гузаронда нишон дода чӣ мекунем. Ана ба телефон подключить мешавад, гап зада мешавад, функсияҳои бисёр дорад, бародаро. Марҳамат кунем, метрои Сходнинская, торговый центри Оранжевый мир, сеюм этаж. Телефонҳо ҳам ҳаста, телефонҳо бо нархҳои дастрас, бо нархҳои беҳтарин. Планшетҳои детский ҳаста, хати клавиатураш, хати чехолош, 5500, 7500, 8000, 8500, ҳар хелш ҳаста, бародаро. Хоб, авиакасса ҳам дорем, билетҳо бо нархҳои беҳтаринай. Метавонед ин ҳамин номеро да занг занед, ки чӣ саволе дошта боша. Худо нигаҳбон, саломат боша, барори кор.